ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Зиндаву сарбаланд бошен, аҳд сартона набинем. Бародарои азиз, хуш омадем ба канали Топ Мошинҳо. Бародарои ба дилу ҷон наздик, аз шумо хоҳиши тиллоӣ дорам. Фақат ами ҳар як тайд ки тамошо мекунӣ, як дона лайк айта хоҳиш мекунам. Абизати на як дона лайкамон меҳмон бошед дар канали мо, кнопкаи сар хабча подписатсия кунам. Имрӯза наварда як чанд соат пеш навар бироварда будем, бо бар шумо пешниҳод мекунем фақат мошинои арзона. Дар комментария нависен, ҳам мошинро пешниҳод кардем то охиша тамошо кунем. Ва бародарое ки эълон дорен, яъне мошини худтона реклама кардан ё ки ягон хонаи фурӯши чизе ки дорен, метавонед дар рақамҳои WhatsApp мо муроҷиат кунед, равона кунед. мо кӯшиш мекунем видеои пагайнада иншоалло бари шумо пешниҳод кунем. Зиндаву сарбаланд бошен, марҳамат кунед, наварро тамошо кунед, лайктона фаромӯш накунед. дӯстони гиромӣ, аз шумо эҳтироми беандозара интизорум. Як донаи лайк қадрдонӣ кунед. Якум мошини фурӯшӣ бо баъри шумо мошинои арзон пешниҳод мекунем. ҳамеша дим навораи соли барориши мошин соли 1995 дар кузофи хеҷбека. объем моториш 1.6 дӯстони гиромӣ, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш боша механика. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ва мошин қарор дорад бародарои азиз дар ноҳияи айни тарафҳои вилояти суғда. бародарои азиз, шахсоне ки намедонанд, 27000 сомонӣ нарша гуфтеса соҳиби мошин ки бо муомилаи хубам карда мешавад. ба қурби ҳозира имрӯза 150000 рубли русӣ мешавад. бародарои азиз, соҳиби мошин гуфтагиаст состоянияш хуб аст, занг занед, маслиҳати хуб карда мешавад. рақамош дар рӯи экран, марҳамат кунед. бародарои ба дили ҷон наздик, аз шумо хоҳиши тиллоӣ дорам. 80% зиёд аз шумо меҳмонед. нами як дона кнопкаи сирх, як дона лайка бизанен, зинда бошен, дар дисартона набинед. навора дӯстони гиромӣ, идома метем. як соат пеш дар зери комментария нависа будем дай воласияти маҳз мо бар шумо пешниҳод мекунем. дай воласиятиро ки соли барориши мошин соли 2006 объем мотори мошин 1.6 мебошад. бародарои азиз, сӯзишвориш ҳам бензину ҳам газ қоидавӣ кор мекунад ва коробкаш механикаи мошина. ҳолати мошин беҳтарин мебошад. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки московский хидмон. 27000 сомонӣ нарша гуфтеса ки 150000 рубли русӣ мешавад. ва дар инҷа соҳиби мошин қайд карда дӯстони гиромӣ ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. гази евро 4 дорад, ҳуҷҷатҳош 8 моҳи дигар ва 4 дар электропакета. харидори аниқ бошад, муомилаи хубам карда мешавад. рақамоша дар рӯи экрани шумо мондагием. бародарои азиз, дар тамошен айноми мо сухан кунед. бародарои азиз, мошини навбатӣ як бародар равон кард мода. як бародари қадрдон Opel Vectra мебошад ки соли барориши соли 1993, объем моториш 1.6, 93-95 кг, объем моториш 1.6, бензин, газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. бародарои азиз, 20000 мегӯяд ки 111000 рубл мешавад. ва бародарои азиз, соҳиби мошин чӣ гуфтагиаст? центр замок, газ, бензин. мақсад ҳамин мошина гарантияш хати 100% гуфтагиаст, ягон проблема надорад. ҳамин касет ки худаш дар Россия қарор дорад, рақамош дар имо WhatsApp дорад. касет ки харидори аниқи бо ягон муомилаи хуб карда мешавад. мошина ба тамоми санъаташ ба ҷо бошад. рақамош дар рӯи экран, марҳамат муроҷиат кунед. касет ки Vectra харбдед. дӯстони гиромӣ, канали мошини фурӯшӣ ва канали арзонтеҷӣ, каналҳои худмонан аз шумо хоҳиш мекунем. бисёр вақт мо савоб письма мезанем. ҳамон каналҳода подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, хеле хуб мешавад. як мотиватсияи калон барои мо. чера бачаҳо чӣ хеле ки хоста буден, хеҷбекҳо бисёр шавад. як та дигар баъри шумо пешниҳод мекунем ки Opel Astra F дар кузофи хеҷбек. солуш солҳои кӯяна нест. бародарои азиз, худтон медонед ки мошинои аштақ маштақ мо баъри шумо пешниҳод намекунам. солуш 95 бо такрор мекунам. объем моториш 1.6, ҳам бензин ҳам газ. қонуну қоидааш қатъи. бародари азиз, коробкаш механик. мошин дар ҳолати аҷоиб қарор дорад дар шаҳри Норак. бародарои азиз, 23000 сомонии тоҷикии мусулмонӣ худмон гуфтесаш ки 128000 рубли русӣ мешавад. бародари азиз, ва дар инҷа соҳиби мошин гуфтагия ки ҳолатиш беҳтарина, маълумотҳои муфассалтари хушрӯтара аз хидм дастрас кунанд. рақамоша дар рӯи экран мондагием. занг занед, айноми мо салом расонед. бародарои ба дили ҷон наздик, аз шумо як хоҳиш, касет ки меҳмони як дона лайка бизан, ҳатман дар канали мо подписатсия кун. бовар кун, қават гӯш мегирем. як дона лайк шумода.
бардорои азиз, мошини навбати Opel Astra ҳаята дига бо Astra-ҳо бисёртар пешниҳод кардем барои бисёр нависабдани шумо Opel-ора. Солаш соли 94 абиё моторуш 1.6 зушвориш, ҳам бензину, ҳам газ, коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар вилояти Суғд, аниқтар шаҳри Хуҷанди Бостонидае ки 26000 сомони тоҷикӣ хидмат мешавад, 145000 рубли русӣ. соҳиби мошин қайд карда ҳолати мошин хубай. мисоли гап расход агар дошта боша мумкин ягон пули камтарак да боша, ҳолаташ исусаш соза. рақамош дар рӯи экрани шумо ба пулаш ба нарх ҷавобгоҳ метавонед хеле озӣ занг занед. خب دوستان گرامی نوار ادامه میتیم با Opel Astra فرانگ هر وقت برش ما پیشنهاد میکنیم که سالش سال 1998 مای ابیو موتورش 1.6 سوشوارش هم بنزین و هم گاز коробкаш механик ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین قرار داره برادر عزیز در شهری باختر یعنی که قرغنتپه پیشینه 43000 سومانی توجیکی گفته سرش که 240000 روبلی روسی میشه برادر عزیز. ва соҳиби мошин қайд карда бардуро азиз ки ягон Astra караван боша савдо мешавад болои 100 метр. мошин ранги вагонай яъни камбудиша намеёи мошина. рақамош дар рӯи экрани шумо занг бизанед бо касе мисоли гап нархш фикр мекунем ма ба фикри шахсӣ ма камтар қимата касе дар мисоли гап интерес небоша метавонед бо ҳамсуҳбатчен хатишон маълумоти муфассалтара дастрас кунед. برادر عزیز وز 2114 ماشین советский را بهر شما پیشنهاد میکنم که با نرخ ارزنده با فکری من سال 2004 ابیو موتورش 1.6 به حد расход بسیار کرده ماشین است. سوژوارش بنزین коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره و در شهر قرار داره یعنی که در شهر دوشنبه همین شهر در گشتگی 30000 سومون نرخ گفته س 167000 روبلی روسی میشه و با قربی همین روزا برادر عزیز صاحب ماشین قید کرده که در حالت بهترین قرار داره. ماشین مثالی گپ نرخ نباشه در پیش اومدی در پیشی میکنیم. رقمش در روی اکران شما میتونین زنگ زنین چخ کنین قچون هم صحبت چین. навори хидмона идома метем бародуро азиз. бояд дига ваз 21099 ра пешниҳодтон мекунем ки солаш соли 2003 мошина абиё моторш 1.6 сӯшвориш бензини хӯрӣ коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ва ин мошина бародуро азиз дар шаҳри душанбе қарор дорад 23000 сомош гуфтеса ки 128000 рубли русӣ мешавад. бо диққат гӯш соҳиби мошин қайд карда ки мотор соат бар ин кор мекунад. полни мошин тайёр кардаги тонировка яксолаи ровна хати ҳуҷҷатош 4 колонкаи пионер. хулас дига мошина беҳад таъриф карда ман агар бихонам нақлш кунам то пагара ба фикрам мешавам. касе ки хоҳиш доред метавонед занг занед маълумот гирен яхчон. خب دوستان عزیز بهر شما من یه ماشین Opel Astra پیشنهاد میکنم. پیشکی التماس شما التماس لوی یا دونه لایک کنید подписаться حتما کسی که نکرده بکنید با خاطر دستگیری کانال خودتون میدونید چی وضعیته. Opel Astra در کوزف خجبه گپ میکنیم سالش 2003 ماشینای نوام باردور عزیز با تمامی نوارتاشون همه Astra بگیم последний моделн. абиё моторш 1.6 4 форсунка аст, сӯшвориш бензин газ, коробкаш механика мошин дар ҳамин шаҳри Душанбе қарор дорад. айчот снимат кардан воздуха на чихе ки шумо десен транзита дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 57000 сомонш мега яъне ки мошина гирифти мақсад номер мегири ҳуҷҷатош дига тайёра 318000 рубли русӣ мешавад. 57000 сомон ба тамоми санатсия консерни ҳама ҷош кор мекунад. خلاص دیگه باردروی عزیز همین ماشین میگم رنگ این مارکو یگام کامبودی نداره فقط میگیری تینیک زرد در از خود نمیکنی فقط نمرش میگیری تمام دیگه در از خود نمیکنی. رقمش در روی اکران شما مرامت کنید کسید که ده مثال گپ اینترنت میتونید زنگ زنید. باردروی گرامی قدر چی گفتنی ام رقمایی که در روی اکران ببینید کسی که چی اعلانی داره یعنی ماشینی فروشی داره خانه فروشی داره چیزی که داره میتونید در رقمای روی اکران بده روان کنید. ما کوشش میکنیم реклама кунем бардуро азиз навори оянда да яъне пагайна дамонем. худованд нигаҳбонтон дар WhatsApp муроҷиат кунед. зиндаву сарбаланд бошен. хайр то навори оянда ҳатман видеоро навори моро падилитсия кунед дар имо WhatsApp то ин ки дӯстонатонам бинанд.